салому алайкум дӯстони азиз ва касоне ки айни ҳол моро мебинед. Ин мавзӯъ бар кулли мардуми Тоҷикистон дахл дорад ва аз ҳама шумо хоҳиш мекунам ки наворро то охир тамошо кунед. Ҳатман ба ёду дӯстони худ бирасонед ва фикру ақидаатонро дар комментария нависед. Расме ки шумо дар рӯи экран мебинед, ин расм аз сӯи яке аз шаҳрвандони мо дар Нимашам гирифта шудааст. Дар ин расм як мошин ва Opel ва дар болои мошин як гӯсфандро мебинед. бинед ки хандаовараш ҳамин аст ки мардуми мо ҳозир ин қадар мардуми бофанг шудаастанд ки бо ҳамин телефонҳои мобиле ки мову шумо дорем, албатта аз хурд то бузург то калон ҳама дорад, кор мефармонад. аз дастаи ин телефон дар кӯча ягон кор карда намешавад. дар ягон ҷо мароинӣ хурдестай ё ягон чизи дига кор кардестӣ, ҳамаша навор мекунанд, мепартоянд. бас кунед. ҳамин як аст дар болои мошинаш ягон гӯсфанд бор мекуна ё чизи дигар, ҳамаро ҳам расм мегиранд, баъдан ба сомонаҳои иҷтимоӣ ба ҳамон Parviz TV мефиристанд. мо шикоят аз ҳамин бародарое кардаистем ки шарт нест дигар ҳар чизеро ки ёфтед, шумо ходдог мехаред, дар ходдогтон ягон салаташ вайрон шуда боша, расм мегиред. Любой чизе боша, шумо расм гирифта партофтестед. бо забони лаҳҷавӣ гап занем, адабӣ шарт нестай. ва дар инҷа баъдан менависанд ки шумо худатон медонед ки шаби гузашта ҳаво чӣ хел хунук буд, бо шиддат барф омада истода буд. ин ронандаи бераҳми Opel бошад, дар ин сардиҳо гӯсфандро дар болои мошинаш бор карда дар роҳ равон буд. хуб тасаввур кунем ки ҳамон шахсият ин қадар бораҳм буда. хуб ин шахсият мумкин ин шахсе ки ҳамин Opel да гӯсфанд бор карда мумкин ба ягон ҷо туи тамошо рафтестанд. барои чӣ ҳар он чизеро ки ёфтед шарт нест ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ гузоред. ҳозир ҳамин телефонҳои мобилӣ, ҳамин интернет чизе шудааст ки дар дасти ҳамаи мо ҳаст. телефон мисли корча ҳаст. барои мо агар ба ҷиҳати хуб кор фармонем, фоидааш мерасад. аммо бо воситаи ана ҳамин телефон чандин духтарон шарманда шудастанд, чандин ҷавонон шарманда шудастанд, чандин хонаҳоро вайрон кардастанд. ана ҳамин телефон аст. мардуми бо фарҳанги мо набояд ба ин хел чизҳо аҳамият диҳанд. аз дастаи баъзе аз инсонҳо дар кӯчаҳо шита чой хӯрда намешавад ё ягон чизи хӯрока хӯрда намешавад. тасаввур кунем дар роҳ ягон прияшки ё ягон ходдог бигирем, истеъмол кунем, бихӯрем, расм мегиранд, мегӯянд ё хона надошта бошанд. ай гушнагида мурдай дар қадира чӣ хӯресай? Прияшки хӯресай. хуб мешавад ки ҳамин чизҳоро аҳамият надиҳед, ҳамин чизҳоро дар сомонаҳои иҷтимоӣ нашр накунед. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад.